дар душанбе мошини сабукрав ба автобуси рақами 18 бархӯрда, дар натиҷа ронандаи мошини сабукрав ва мусофири 18-сола ба ҳалокат расида, 9 мусофири автобус ҷароҳат бардоштанд. Ин ҳодиса 5 июн дар рӯзи истироҳат рух додааст. бино ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон, рӯзи якшанбе соати 9:16 ба қисми навбатдории кумитаи мазкур дар бораи рух додани садама дар шаҳри Душанбе хабар расидааст. ҳангоми расидан ба ҷои ҳодиса наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар шаҳри Душанбе маълум карданд ки автомошинаи тамғаи Toyota Camry таҳти идораи ҷавони 18-солаи сокини шаҳри Душанбе ҳангоми ҳаракат дар болои пули Путовский идораи мошинро аз даст дода ба автобуси мусофирбари шаҳрӣ бархӯрдааст. наҷотдиҳандагон бо истифода аз асбобҳои махсус ҷасади қурбонёнро аз мошини харобшуда берун оварда ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд. дар бархӯрд 9 мусофири автобус ҷароҳат бардоштанд. онҳоро ба маркази миллии тиббии шифобахш бурданд.